ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо дар шабакаи роҳнамо ҳастед. Бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. имрӯз чашмам камтарак маззааш гирифтааст, бо ягон фикри бад накунед. имрӯз дар бораи як мавзӯе суҳбат мекунем ки боварӣ дорам ки ба ҳамаи шумо писанд меояд ва ин мавзӯи хело зарурӣ аст. пас аз гузоштани ин навор дар шабакаи роҳнамо ки мо пештар гузошта будем, хело зиёд тамошо карданд ва бисёриҳо суол доданд ки оё шахсияти одамро аз рӯи номери телефонаш муайян кардан мумкин аст? албатта мумкин аст. шумо мехоҳед ки инро бидонед? на танҳо шумо, балки ёру дӯстону наздикони шумо низ инро мехоҳанд. аз ин рӯ аввал видеоро ба онҳо паделитсия кунед, дар группаҳо партоед, то онҳо низ огаҳ бошанд. касоне ки ба канал обуна нестанд, ҳатман обуна шавед. агар ин мавзӯъ бароятон писанд бошад, дар зери видео лайк гузоред. агар писанд набошад, дизлайк гузоред, то ақаллан ман донам ки видеои ман то кадом дараҷа ба шумо писанд аст ё ин ки не. хуб дар ягон ҷои роҳат нишинед, видеоро то охир тамошо кунед. рафтем. О, тамом акай Зоки. Бале, бале, Ҳафизода Зоки. Акаози мерава? Ман ина ҷудо кардам шона. Ака бада му Redmi Pro-тон ранша чилӯи кни? Славянский булгар аст. Славянский булгар. Славянский булгар? Не, славянский булгар. Ё, как раз. Ҳафизода. Акай Зоки. Остедитун. Ҳафизода ясма пешакӣ дан зараки. Ака бада аҷои дур меомадааст. Хуб, ман чӣ мебарам? Медведко то чӣ? Акай Зоки мерафтага, я соҳбат ин бародар оптум кор мекунам, бо оптум сар кор мекунам. Ду хайр ҷобҷо се стекло, се стекло. Си нишон гирем. Се стекло славянский булгар. Хайбат мебиёри ба тарафи Водный стадион бегаҳ бемонем. Де соати 7, скорее всего то 7 успед намекунем. Водный стадион. хайр дӯстон азиз, хеле ки мебинед кор беҳтарин аст. ҳамин рақамҳое ки мебинед, занг занед, заказ кунед, оператори мо ба шумо ҷавоб мегӯяд. занг занед. умедҷон бегаҳ аёзот набурад, обязательно почта, барои ки мо бачаҳо ваъда кардем ки дер намонад. мошина заказ кун биёяд бегаҳ ба. ҳоло якчанд роҳҳои қонуниеро мегӯям ки барои истифодаи ин роҳҳо шуморо касе ба ҷавобгарӣ намекашад. хай биёед сараввал ду роҳи асосиеро мегӯям ки асосан операторҳои мобилӣ барои муайян намудани ҷои шахс истифода мекунанд. ба ҳамаи операторҳои мобилӣ мавҷҳо тариқи дастгоҳи мавҷдиҳӣ яъне вишкаҳо тақсим мешаванд. ҳар як дастгоҳи мавҷдиҳӣ ба худ ҳудуди муайян дорад ки сифати алоқаи телефонӣ худ аз минтақаи ҷойгиршавии ин вишкаҳо вобаста аст. ҳар қадаре ки соҳиби телефон аз як дастгоҳи мавҷдиҳӣ ба дигараш наздик мешавад, телефон ба тарзи автоматикӣ мавҷро аз наздиктарин вишка қабул мекунад. якум, операторҳои мобилӣ ҷои шахсро бо ёрии ин дастгоҳҳои мавҷдиҳӣ муайян мекунанд ки шахс дар ҳудуди кадом вишка қарор дорад. норасоии ин роҳ дар он аст ки дақиқ ҷои муштариро муайян карда намешавад. роҳи ду, GPS локатсӣ. ин дақиқ муайян мекунад ки дар куҷо будани одамро, масалан навигатор ё ин ки дар таксиҳо барои дақиқ муайян кардани муштарӣ ва таксист зиёдтар истифода мекунанд. дӯстон, бо диққат бошед. расидем ба ҷои шавқовар ва асосии видео. ҳамаи шумо огаҳ ҳастед ки дар сайтҳои муоширатӣ номери телефонро пайваст карда регистратсия мекунем. ҳамон рақам агар дар телефони шумо бошад, шахсияти он одамро муайян кардан ягон мушкилӣ надорад. оё медонед дар вконтакте, фейсбук, одноклассники, инстаграм ва ғайраҳо контактҳои телефони мо сохранид мешавад дар сурати синхронизатсия фаъол будан. саволе ба миён меояд, чӣ хел мо инҳоро пайдо кунем? аввал рақами шахсро дар контакти телефонамон сохранид карда, масалан вконтакте медароем, мегузарем друзья. инҷо рӯйхати дӯстон мебарояд. дар боло ин нишона яъне плюсро пахш намудан лозим меояд. импорт друзей, контакти, да. каме интизор мешавем ки контактҳо синхронизатсия мешаванд. инҷо рӯйхати он шахсоне ки рақамашон дар телефони мо ҳаст, яъне онҳое ки бо ин номер дар вконтакте регистратсия ҳастанд, мебарояд. дар фейсбук бошад ин кор боз ҳам осонтар. ба худи сайт даромада дар поиск номерро нависед. инҷо саҳифааш мебарояд ба шарте ки ин шахс дар фейсбук саҳифае дошта бошад. акнун мегузарем ба инстаграм. дар саҳифаи асосӣ медароем.
дар боло инро пахш карда интересные люди. инҷо подключение список контактов. тамом пайдо мешаванд одамоне ки дар инстаграм регистратсия ҳастанд ва номери онҳо дар телефони шумо сабт шудааст. намехоҳед шуморо ҳамин тавр аз рӯи номератон пайдо кунанд. пас аз настройки ин барномаҳо даромада ин функсияро хомӯш карда монед. пас аз хомӯш кардани ин функсия гумон накунед ки ҳамаи имкониятҳо аз даст рафт. ҳаст хизматрасониҳои пулакие ки қонунӣ аз тарафи компания пешниҳод мекарданд. роҳҳои бепулашро каме дертар мегӯям, интизор шавед. барои симкартаи МТС хизматрасонӣ яъне услуга бо номи локатор вуҷуд дорад ки барои муайян кардани ҷои одам бо смсҳои иҷозатдиҳанда пешниҳод мегардад. дар Билайн бошад бо номи Билайн координати. каме арзонтар буда ба монанди хизматрасонии МТС кор мекунад. аз Мегафон бошад Радар ном дорад ва бартариаш дар он ки симкартаи дигар операторҳоро бо смсҳои иҷозатдиҳанда ҳамеша дар назорат гирифтан мумкин аст. дар Теле2 бошад ин хизматрасонӣ ном дорад Геопоиск. акнун мегузарем ба роҳҳои бепул. дар Play Market ва App Store барномаҳои зиёди бепул мавҷуд аст. истифодаи ин программо ҳамеша пайваст будани интернетро талаб мекунад. масалан AirDroid. ин барномаро дар телефони худ ва телефоне ки дар зери назорат гирифтаниед устанавид кунед, ба барнома регистратсия карда монед. ҳар вақте лозим шуд метавонед аз телефони худ дохил шуда дар куҷо будани телефонро муайян кунед. ҳатто мешавад камераи телефонро бе иҷозати соҳибаш фаъол кард. боз ҳаст ба монанди ин программаи Kids Control ки метавонед ҷойгиршавии телефонро ҳар вақте хоҳед бинед. бо вуҷуди ҳамаи ин шумо метавонед дар куҷо будани одамро аз худаш пурсон шавед. дар мессенҷерҳо чунин имконият ҳаст. дар WhatsApp ба SMS даромада ин нишона яъне скрепкаро пахш карда ҳар одам бо хоҳиши худ метавонад дар куҷо буданашро ба дигаре равон кунад. дар Viber низ ин функсия вуҷуд дорад. ин функсия барои пайдо кардани ягон адрес хело кӯмак мекунад. дар охир умедвор ҳастам ки ҳеҷ гоҳ шумо касеро ҷустуҷӯ намекунед ва касе ба шумо ҳам лозим намеояд. агар боз ягон роҳҳои қонунии дигареро донед, ҳатман дар комментария нависед. худованд ҳамаи шумо ва наздиконатонро нигаҳбон бошад. хайр. бисёре аз шумо мехоҳед ки ба сарҳади Қазоқистон рафта биёед, лекин намедонед ки бо ки равед. аммана марҳамат ба ин рақамҳо занг занед, рафта биёед. баъзе дигардон дар хона борҳои зиёд дореду намедонед ки чӣ гуна ба Тоҷикистон равон кунед. ба ин рақамҳо занг занед ки ба наздикӣ мошинаашон ба роҳ мебурад. ҳатман занг занед, то дер накунед. шуд акнун камераро хомӯш кунед, мешавад. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, шукри худо кор беҳтарин аст. закасҳо хело зиёд шуд аз ҳама шаҳрҳо. мана дар инҷа имрӯз дута хайскрин закас дорем. якта 5 қариб A50 аст, A30 ҳаст. мана ин Redmi Note 8 ҳаст, дута дига дар инҷо, якта дар инҷо. наушникҳо ҳастанд. баъд Redmi Note 7 қариб 10 дона аст. чӣ хеле ки мебинед, мо амин телефонҳоя манам хел дар коробка зада дар инҷо чӣ хеле дида истодаед, ба Московский область, Егоровск равон карда истодаем. инаш бошад Свердловский область, инҷо бошад Краснодарский край, инҷо бошад Якутия, Саха республика, инаш Краснодарский край. хулоса ҳамин хел телефонҳоя пур карда равон кардастем. ин коробкаи калонаш бошад. бачаҳо аз як завод Redmi Note 8 Pro, Redmi Note 8, 7 ҳамин хел 156 телефон якҷоя хариданд. ина телефонҳоро инаминтар упаковка карда равон мекунем. нам хеле аз стекло мемонем. пузирна клёнка бад кати маҳкам карда ин коробкаро ҷо мекунем. инаминтар ҷо мекунем. компютери худмон кати печат мекунем. ин Санкт Петербург будааст. бо инами скотчо маҳкам мекунем. скотчои почта. намхел телефон бе ягон проблема рафта мерасад. ҳамин коробкаҳо мисли ҳамин анамино скотч мешавад. ҳамин хел первый классу обычный ҳар хел равон мекунем. да мо инҷа ноутбук дорем, худамон онлайн пули почтая ҳаминҷа месупорем, онлайн заполнят мекунем ҳамаша. ман инҷа ба навистагӣ ки онлайн оплачена. ва ин кардонҳое ки дар инҷо шумо мебинед, аз ҳамин кардонҳо мо ҳамин коробкаҳоро тайёр карда, бордиҷон тайёр карда истааст. ман ҳамин хел
тайёр карда телефонҳоро дар дохилаш монда бо плёнкаи пузирчати печонида ба шумо равон мекунем. манам хел коробкача тайёр мешавад. хуб ин дута Redmi Note 8 ро бояд имрӯз стекло зада равон кунем. баъзи бачаҳо хоҳиш мекунанд ки кушода стекло занед. این تلفن رو باید ما استیکلو زنیم بعدا روان کنیم. بعضی بچه ها خواهش کردن این ردمی نوت 8 کبود بوده. کنی اینش هم دوتا دیگر اشد کاروکای نقشوده روان میکنیم و کسی که خواهش میکند خیلی میگیریم. دوستان عزیز تلفنچه ردمی نوت 8 تلفنچه های بازی مرحمت کنید. ما خریدیسیم دور دراز شد. دوستان عزیز ویدیو زنگ زنید. ناوشنیک ها هم هستند. من ناوشنیک ها رو روان میکنیم. به تشویش میگیرین. خب دوستان عزیز رقم هایی که میبینید حتما زنگ زنید. با تمامی کنج و کنور روسیه روان میکنیم. به تشویش.